Ва шуморо насиҳат мекунам, ки дар ин кор, ин кор дар мегӯяд роҳ бад барав, ки бад афтӣ, чоҳ дар роҳ макун, ки худ афтӣ. Ҳама вақт чоҳкан зери чоҳ. Охи, дунё дар дасти ту рекет нест, охи, дар дасти ту золим нест. Чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. Агар сӯзад, шабе сӯзад, шаби дигар намесӯзад. О, Худо болои зӯр зӯр дорад, болои зӯр зӯр дорад. Имрӯз ту ин та кардӣ, Худо чунон азобат метад, чунон дар дасти касе гирифторат мекунад, ки дод мегӯй, вовайло мегӯй, дигар халос мешавад. Шо фаромӯш накун, ин қадар ҳар беша гумон мабар, ки холист, шояд ки паланге хуфта бошад. Ин дунёро холӣ набинад. Ин дунё Худо дорад, ин дунё Худо дорад. Худо мегӯяд: ман зулма ҳаром кардам, вале мазлума дӯст медорам. Ҳамин дуои одами бечораи нотавони бекаси ғарибе, ки дар дасти баъзе аз фашистҳо, гӯё фашист, гӯё ғалат намекунем.